кӯҳнавардҳои рус ки аз садамаи чархбол дар кӯҳистони лахш ҷон ба саломат бурдаанд вале 5 нафари дигар ҷонбохт мегӯянд, ҳангоми поин шудан аз қуллаи Исмоили Сомонӣ ба бошишгоҳ ҳаво хеле бад буд ва барф меборид. ман дар тамоми тӯли парвоз эҳсоси ҳарос доштам ки чӣ ҳодисае иттифоқ меафтад. хеле хавфнок буд. чархбол хеле паст парвоз мекард. вақте ки чархбол ба кӯҳ бархӯрд, эҳсос кардем ки фоҷиа сар зад. фоҷиа бо чархболи кӯҳнавардон бегоҳи рӯзи 12 август дар минтақаи пиряхи Фортамбеки Лахш сар зад. худи кӯҳнавардон дар лаҳзаҳои аввал барои наҷот ба якдигар кӯмак кардаанд. чархбол ба ду қисм ҷудо шуд. ман аз дохили чархбол ба берун паридам. онҳое ки аввалин шуда ба берун париданд, ҳамаашон ҳалок шуданд. ба фикрам чанд сония ҷони маро харид. дар садамаи чархбол 2 сарнишин ва 2 кӯҳнавард дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расид. аз ҳама даҳшатовар он буд ки одамон дар пеши чашмони мо мурданд. онҳо зинда буданд ва баъдан як мурданд. мо наҷотдиҳандагонро дарҳол баъди фоҷиа даъват кардем. ин соатҳои 5-6 рӯзи 12 август буд ва соати 8 субҳи рӯзи 13 чархболҳо болои сари мо чарх зада моро ҷустуҷӯ мекарданд. 12 числа и 13 в 8 утра уже летали вертолеты, кружили над нами и искали нас. ҳамаи онҳое ки ба бемористон интиқол ёфтанд, ҳамаашон зиндаанд, дер ё зуд шифо меёбанд. онҳое ки ба бемористон нарасиданд, барои ҳамешагӣ аз даст додем. шоми 13 август наҷотёфтаҳоро ба бемористони Истиқлоли Душанбе интиқол доданд. 3 нафар ки ҷароҳати вазнин надоштанд, мураххас шуда ба Русия баргаштанд. аз 9 нафари дар бемористон бистарӣ шуда, вазъи 2 нафарашон вазнин арзёбӣ мешавад. осебои косахонаи мағзсар ҳастанд, латхӯри мағзсар дараҷаи вазнин ҳаст, дар 2 нафар аст. назорат дар динамика беҳбудиро дида мешавад. ба ҳуш омаданд, якаш ба ҳуш омад, дигараш кам беҳтар ҳаст. дар миёни кӯҳнавардон 11 нафар шаҳрванди Русия, 1 нафар аз Белорус ва 1 шаҳрванди Испания ҳузур доранд. кӯҳнавардон аз 32 то 66 сола мебошанд. ин 15 нафар узви ҳайати 150 нафарие буданд ки барои фатҳи қуллаи Исмоили Сомонӣ ба Бадахшон рафта буданд.